тоҷирон мегӯянд болоравии тадриҷӣ ва ҳамякбораи қурби доллари амрикоӣ дар чанд рӯзи пеш қимати бархи маҳсулоти ниёзи аввалияро боло бурдааст. бонки миллии тоҷикистон рӯзи чаҳоршанбеи 9 март қурби расмии $1 амрикоиро аз 11.30 дирам то 13 сомонӣ боло бурд. Özü orada 170 var desen 180 fırıqtasın 5 somon desen də buluyor. Daha Ruspeş orada 170 somon mefruqtan 165 miyovardan 66 miyovardan 70 mefruqtay. тоҷирон тахмин мезананд ки болоравии қурби расмии доллари амрикоӣ қимати бисёре аз маҳсулоти воридотиро тағйир медиҳад. бисёре чизи ҳаста ки ай дигар давлатҳо меоянд суми тоҷикӣ не бисёре чиз доллар ки кор мекунанд. барои ака баъзиш мефурӯяд баъзиш қимат мешавад. руғано ай қазоқистон меоранд орда меоранд ака гандума мехаранд мебиёранд осиёбки орд мекунанд унҷа ҳам доллар ки кор мекунанд ака. خریداران علاقه تأثیری بالوروی قرب دلار آمریکایی را در جیب خود احساس کردند. شکر یکم سال شده 11 سوم، شکر دیم سال شده 10 سوم و 50 درهم. گفتن که شکر نرخش دلار بالا رفته. برخی تحلیلگران میگویند بانک ملی تاجیکستان در شرایط فعلی بجز از بالا بردن قرب رسمی دلار دیگر علاجی ندارد. البته بانک ملی نمیتواند امکاناتی که دارد پورا استفاده برد، زیرا این ذخیره ها тамомшаванда ҳастанд, яъне захираҳои беохир нестанд ки бонки миллӣ дар ҳар ҳолати мавҷуд ба монанди ҳолати имрӯзае ки ба вуҷуд омадааст онро истифода барад ва захираҳои имрӯза шояд дар 3 моҳ 4 моҳи оянда агар ба пуррагӣ истифода барад басандагӣ мекунад халос. болоравии қурби доллар ва беқурб шудани сомониро танҳо яке аз оқибатҳои ҷанги Русия дар Украина медонанд. Русия кишвари аслии муҳоҷирпазир аз Тоҷикистон аст ки ҳоло зери таҳримоти сахт қарор дорад. муҳоҷирон ҳам ба тадриҷ бекор мемонанду пулашон беқурб мешавад ва таъсири ҷанги ҳазорон километр дур аз Тоҷикистон дигар акнун дар ҳар хонаводаи кишвар эҳсос мешавад.